ассалому алайкум бинандагони азиз, пешниҳоди шумост барномаи навбатӣ бо ҳам меёбем. Чун ҳамеша ман бо шумо робот профессор. имрӯз дар барномаи мо ду нафар хонандаи фаъоли муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59 ноҳияи рӯдакӣ азизҷон ҳасанов ва аҳдия ҳасанова иштирок мекунанд. хуш омадед ба барномаи мо. азизҷон бештар ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, зоология, география ва забони англисӣ шавқ дорад. аз намудҳои варзиш бошад бештар футболро меписандад. аҳдия ҳасанова бошад бештар фанҳои забони тоҷикӣ, адабиёт, география ва ботаникаро меписандад. шумо доир ба барномаи мо маълумот доред? бале. мо барномаҳои шуморо пайваста аз телевизиони Баҳористон тамошо мекунем. аз ин ҷо бармеояд ки шумо аллакай ба шартҳои барномаи бо ҳам меёбем ошно ҳастед. бале. пас агар чунин бошад хеле хуб. мо оғоз мекунем ба шарти якуми барномаи бо ҳам меёбем. шумо омодаед? бале. пас шумо бо диққат бошед. ман саволи аввалро бо вариантҳояш пешниҳоди шумо мекунам. буғ чӣ гуна ба вуҷуд меояд? варианти А дар натиҷаи боришоти атмосферӣ, варианти Б дар натиҷаи бухоршавӣ ва ҷӯшиш, варианти В дар натиҷаи зиёд ҷамъ шудани об, варианти Г дар натиҷаи баромадани офтоб. хуб, фикр мекунем. марҳамат. ба фикри мо ҷавоби ин савол варианти Б. яъне ки дар натиҷаи бухоршавӣ ва ҷӯшиш. бале. шумо бухоршавиро дар ягон ҷо мушоҳида кардаед? бале, мо бухоршавиро дар ҷӯшидани об ва дигар ҷӯшишҳо мушоҳида кардаем. яъне ки ҳангоми ҷӯшидани об шумо аллакай буғро дидаед. бале. оё имкон надорад ки дар натиҷаи боришоти атмосферӣ яъне ки буғ ба вуҷуд ояд? не, дар натиҷаи атмосферӣ буғро мушоҳида кардан мумкин нест. аз ин бармеояд ки шумо аллакай вобаста ба ин маълумот доред. бале. пас варианти худро иваз намекунед? не. агар чунин бошад, пас шумо ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? ба 10 хол. яъне ки шумо ба посухи додаи худ бовари қавӣ доред. бале. агар чунин бошад, посухи дурустро мехонам. буғ дар натиҷаи бухоршавӣ ва ҷӯшиш ҳосил мешавад. дар рӯзҳои софи тобистон кулмакчаҳои баъди борон боқимонда ва ё либоси тар ба зудӣ хушк мешавад. порчаҳои хушки ях бо мурури замон хурд мегарданд. ҳамаи ин дар натиҷаи бухоршавӣ ба вуҷуд омада буғ ҳосил мешавад. инчунин мо метавонем буғро ҳангоми ҷӯшиши об низ мушоҳида намоем. офарин ба шумо ба саволи аввали барномаи мо посухи дуруст додед ва соҳиби 10 хол гардидед. фикр мекунам ки саволи аввали барномаи мо барои шумо на он қадар душвор буд. ҳамин тавр? бале. агар чунин бошад ва шумо омода бошед, мо ба саволи дуввуми шарти аввал мегузарем. омодаед? бале. омода бошед. саволро мехонам. чиро халиҷ мегӯянд? варианти А фазои обие ки дар алоҳидагӣ ҷой дорад. варианти Б минтақае ки солиёни зиёд хушк аст. варианти В қитъаи чуқуртарини уқёнус. ва ниҳоят варианти Г фазои обие ки ба дохили хушкӣ даромадааст. хуб, машварат мекунем. ҷавоби мо варианти В. варианти В яъне қитъаи чуқуртарини уқёнус. бале. шумо ҳоло фурсат доред. метавонед хуб фикр кунед. шумо умуман медонед ягон халиҷро номашро медонед? бале. масалан халиҷи форс. дар куҷо ҷойгир шудааст? шумо дар харита бори онро мушоҳида кардаед? бале. ман онро мушоҳида кардам, аммо дар ёдам нест ки дар куҷо ҷойгир буд. яъне ки шумо варианти худро иваз намекунед? не. ман барои шумо як кӯмак мекунам.
قطعه چقورترین اقیانوس دیگر چیز نام برده می شود؟ خوب فکر کنید. رابط پروفسور، ما از شما خواهش داریم که واریانت ها را از اول خونید. من بسیار به شما کمک کردم و بار دیگر سوال و واریانت ها را پیشکشتان میکنم. با دقت باشید. چرا خلیج میگویند؟ واریانت ا فضای آبی را که در علاهیدگی جای دارد. واریانت ب منطقه‌ای که سالیان زیاد خشک است. واریانت و قطعه چقورترین اقیانوس و نهایت واریانت گ فضای آبی که به داخل خشک در آمده است. مرحمت فکر کنید. واریانتی که در خشکی جایگیر است. واریانت ب. واریانت ب منطقه‌ای که سالیان زیاد خشک است. شما اگر در فن جغرافیا خوب خوانده باشید، خلیج وابسته به اقیانوس است. واریانت گ یعنی فضای آبی که به داخل خشکی در آمده. بله. شما واریانت خود را عوض کردید، یعنی در اول شما واریانت و قطعه چقورترین اقیانوس را انتخاب کرده بودید. چرا یک باره چنین شد؟ برای اینکه خلیج فارس، اگر خلیج فارس رو گیریم، خلیج فارس نه در اقیانوس جایگیر است بلکه در خشکی می باشد، اما پر از آب است. یعنی که به اقیانوس پیوست است. بله. پس شما جواب داده خود را به چند خال بهاگذاری میکنید؟ به 10 خال. به 10 خال. شما میدانید که در صورت نادرست بودن جواب شما 10 خالی که داشتید کم کرده میشد. بله. پس اگر چنین باشد من جواب درست را میخوانم. خلیج گفته فضای آبی رو میگویند که به داخل خشک در آمده است. آنها نه فقط در ساحل اقیانوس ها، اینچنین در ساحل بحر و کوه نیز واقع گردیدند. خاصیت حرکت آب، نباتات و جانوران خلیج ها از اقیانوس و بحرها قریب فرق نمی کنند. سبب در آن است که آنها به ممانعت به بحر و اقیانوس ها پیوست می باشند. خلیج های مکزیکا، بیسکای، بنگالا از قبیل آنها می باشند. آفرین به شما، پاسخ داده شما کاملا درست است. شما در این برنامه خیلی فعالی نشان داده استادید. اگر با چنین فعالیتان تا آخر برنامه، یعنی در همین مجرا برنامه را ادامه دهید، باوری دارم که صاحب خالهای خوب می‌گردید. حالا شماره خالهای شما 20 تا می باشند. اگر آماده باشید میگذاریم به سوال سوم برنامه. بله. بله. آماده هستیم. با دقت باشید. سوال سوم را برای شرط اول پیشنهادتان میکنم. زمین جنبی را با کدام اسباب معین میکنند؟ واریانت ها را میخوانم. واریانت ا سیسموگراف، واریانت ب منومتر، واریانت و تلگراف، واریانت گ اسیلوگراف. خب فکر میکنیم. با فکر ما سیسموگراف، زمین جنبی رو با سیسموگراف مشاهده میکنن. پس تلگراف برای چیست؟ درباره سیسموگراف فهم میدونم که سیسمولوژیا فنی زمین جنبی رو می‌آموزد. برای همین من سیسموگراف رو انتخاب کردم. سیسموس زمین جنبی، گراف بنویسم. پس اسیلوگراف چی؟ این هم گراف دارد در کلمه آخرانش. خب یک مشورت دیگر میکنیم. ما درباره دیگر اسباب ها معلوماتی نداریم و سیسموگراف رو تخمین انتخاب کردیم. پس اگر تخمین باشد یعنی که در این پاسخ خود قوی هستید، واریانت خود را عوض نمیکنید. سیسموگراف. یعنی به فکر شما زمین جنبی را با سیسموگراف بله. معین میکنید. بله. این واریانت شما را قبول کنم؟ بله. اگر چنین باشد خوب بهاگذاری کنید جواب داده خود را. به 10 خال. بار دیگر به شما تکرار میکنم که در صورت نادرست بودن پاسخ شما
метавонад 10 холи шумо кам карда шавад. робот профессор, шумо метавонед вариантҳоро таҳқиқ кунед? бале, агар чунин бошад, бори дигар ман вариантҳоро пешкашатон мекунам. заминҷунбиро бо кадом асбоб муайян мекунанд? варианти А сейсмограф, варианти Б манометр, варианти В телеграф ва ниҳоят варианти Г осиллограф. Сейсмограф. варианти А сейсмограф. яъне варианти А. боз ҳам варианти А. бале, пас ба чанд хол боғгузорӣ мекунед? Бада. ба 10 хол. чаро ба 5 не? чунки аз ҷавоби худамон қаноат бахшед. розӣ ҳастед? боварӣ доред яъне? бале. бале. пас агар чунин бошад, ман ҷавоби дурустро мехонам. бо диққат гӯш кунед. асбобе ки бо он заминҷунбиро мушоҳида менамоянд сейсмограф мебошад. сейсмограф калимаи юнонӣ буда сейсмос заминҷунбӣ, зилзила ва графо менависам аст. ҳоло дар тамоми материкҳо стансияҳои зилзиласанҷӣ зиёде амал мекунанд ки бештари онҳо дар минтақаҳои хавфнок ки пайваста ҳодисаҳои ҷунбиши замин мушоҳида мегардад ҷойгир мебошанд. дар онҳо ба воситаи асбоби сейсмограф ҷунбишҳои қишри заминро муайян менамоянд. офарин ба шумо, посухи додаи шумо дуруст аст. шумо ҳоло соҳиби 30 хол гардидед, яъне дар 3 саволе ки дар шарти аввал мо пешниҳоди шумо гардондем, посухи дуруст додед. акнун саволи охиронро барои шарти аввали барнома пешкашатон мегардонам. агар омода бошед, пас шурӯъ мекунем. шумо омодаед? бале. агар шумо ба фани зоология шавқу рағбат дошта бошед, фикр мекунам ин савол барои шумо осон аст. кадоми шумо бештар фани зоологияро меписандед? ман бисёртар ба фани зоология шавқ дорам. яъне шумо дар бораи ҷонварон зиёдтар маълумот доред. бале. пас агар чунин бошад, саволи чоруми барномаи мо низ ба зоология рабт дорад. ман саволро мехонам, шумо бо диққат гӯш кунед. тимсоҳҳо дар куҷо тухм мегузоранд? варианти А дар зери об, варианти Б дар байни растаниҳои обӣ, варианти В дар зери регзорҳои соҳил, варианти Г дар байни харсангҳо. ба фикри мо дар даруни об. агар шумо хуб вариантҳоро нафаҳмида бошед, ман имкон дорам бори дигар онҳоро барои шумо пешкаш кунам. робот профессор, хуб мебуд ки бори дигар ба мо саволҳоро пешниҳод мекардед. бо диққат бошед. бори дигар вариантҳо ва саволро пешкашатон мекунам. тимсоҳҳо дар куҷо тухм мегузоранд? варианти А дар зери об, варианти Б дар байни растаниҳои обӣ, варианти В дар регзорҳои соҳил ва ниҳоят варианти Г дар байни харсангҳо. ба фикри мо дар байни харсангҳо. яъне шумо варианти Гро интихоб кардед. мо ин вариант шуморо қабул кунем? яъне ки варианти Гро интихоб кардед. шумо посухи додаи худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? 5 хол. чаро ба 5 хол? чунки мо ин саволро тахмин кардем. аз ҳамин сабаб шумо онро ба 5 хол баҳогузорӣ мекунед. агар чунин бошад, пас ман саволи дурустро мехонам. бо диққат бошед. тимсоҳҳо асосан тухми худро дар регзорҳои соҳил мегузоранд. тимсоҳҳои модина ба соҳил баромада
дар рег чуқурча кофта аз 20 то 100 дона тухми худро мегузоранд. баъди 1-2 моҳ аз тухм тимсочаҳо мебароянд ва онҳо боз ба об бармегарданд. дар давраҳои аввал тимсочаҳо ба модари худ одатан дар даҳони модар зиндагӣ мекунанд ва дар вақти дамгирӣ ба тахтапушти модари худ мебароянд. дар замони имрӯза 28 номиди тимсоҳҳо муайян карда шудааст. мутаассифона посухи додаи шумо нодуруст аст. шумо рӯҳафтода нашавед, зеро шартҳои дигари барномаи мо дар пешанд. акнун мо 5 холи шуморо кам мекунем ва шумораи холҳои шумо ба 25 мерасад. шумо хаста нашудед? рӯҳафтодаам нестед? Не, мо рӯҳафтода нестем. агар чунин бошад, шумо қавӣ бошед. мегузарем ба шарти дуввуми барномаи бо ҳам меёбем. агар омода бошед, мо шурӯъ мекунем ба саволҳои шарти дуввуми барномаи бо ҳам меёбем. шумо огаҳ ҳастед ки шарти дуввуми барномаи бо ҳам меёбем чӣ гуна аст? шарти дуюми барномаи бо ҳам меёбем чӣ тавре ки мо медонем дуруст ва нодуруст мебошад, ки вариантҳо вариант надоранд, балки саволро медиҳанд дуруст ва нодуруст мебошад. яъне ки шумо маълумот доред аллакай. агар чунин бошад, ман далелҳоро барои шумо пешкаш мекунам ва шумо дуруст ва ё нодуруст будани ин далелҳоро тасдиқ мекунед. агар омодаед, пас шурӯъ мекунем. далели аввалро мехонам. уқёнусҳо бо ҳамдигар пайваст мебошанд. ин далел дуруст аст ё нодуруст? мо ба хулосае омадем ки уқёнусҳо бо ҳам пайваст мебошанд, ки масалан 4 уқёнус дорем: уқёнуси Ором, уқёнуси Ҳинд, уқёнуси Яхбастаи Шимолӣ ва уқёнуси Атлантик мебошанд, ки онҳо аз тарафи ҷануб, шимол, шарқ, ғарб мебошанд. онҳо бо ҳам пайваст мебошанд. ба фикри шумо уқёнусҳо чӣ гуна бо ҳамдигар пайваст буда метавонанд? яъне ки онҳо баҳр, яъне уқёнус, яъне мисли баҳр мебошанд, об мебошанд, ки онҳо ҷорӣ шудан мегиранд ва уқёнус. яъне ба ақидаи шумо уқёнусҳо бо ҳамдигар пайваст мебошанд. бале. шумо фикр мекунед ки ин далел дуруст аст? бале. агар чунин бошад, посухи додаи худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? ба 10 хол. яъне боварӣ доред? бале. агар чунин бошад, боке нест. бо диққат бошед, ман далелро мехонам. ин далел дуруст аст. уқёнусҳо бо ҳамдигар пайваст мебошанд. сарҳади онҳо ба воситаи соҳили материкҳо, нимҷазираҳо, ҷазираҳо ва фазои васеъи оби уқёнус шартан мегузарад. аз ҷумла ҳудуди байни уқёнуси Атлантик, Ҳинд ва Оромро дар нимкураи ҷанубӣ аз меридиани нуқтаҳои канории ҷанубии Амрикои ҷанубӣ, Африқо ва ҷазираи Тасмания гузарониданд. уқёнусҳо байни худ ба воситаи гулгоҳҳо ва баҳрҳо робита доранд. офарин ба шумо, посухи додаи шумо комилан дуруст аст. акнун холҳои шумо ба 35 адад расиданд. агар омода бошед, далели дуввумро дар шарти дуввуми барнома пешниҳоди шумо мекунам. бале. бо диққат бошед. сангпуштон бе обу хӯрок метавонанд то 14 моҳ зиндагӣ намоянд. ин далел дуруст аст ё нодуруст? хуб фикр мекунем. дуруст. робот профессор, ба фикри мо сангпуштҳо метавонанд ки то 14 моҳ бе хӯрок зиндагӣ кунанд. шумо бори сангпуштро аз наздик дидаед? бале. ман дар фани зоология хонда будам, ки сангпуштон метавонанд то 14 моҳ бе обу хӯрок зиндагӣ кунанд. яъне ки аллакай шумо маълумот доред? бале. фикр мекунед ки ин далел дуруст аст? бале. аҳдия, шумо низ ба ин розӣ ҳастед? бале, ман ҳам ба ҷавоби азиз розӣ ҳастам, чунки сангпуштҳо дар тӯли 14 моҳ метавонанд бе хӯрок зиндагӣ кунанд. шумо ба як саволи дигари ман дар ин байн омада буд, посух нагуфтед. шумо дар куҷо сангпуштро дидаед?
мо дар боғи ҳайвонот сангпуштро дидаем. боз ман дар деҳа ҳамон дидам ки дар байни алафзорҳо вай хеле оҳиста оҳиста қадам мезанад. агар чунин бошад мо дигар чизе илова намекунем. посухи худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? Ба 10 хол. боз ба 10 хол. бале чаро шумо дигар рақамҳоро интихоб намекунед? дар ин ҷо мо аз рақами 1 то рақами 10 дорем, яъне метавонед 5, 6, 7, 8, 9 ва дигар рақамҳоро дар ин байн. чунки ба саволи худ боварӣ дорем ба 10 хол яъне холҳоямо зиёд мекунем. шумо хеле зирак будед. пас бо диққат бошед, ман далелро мехонам. ин далел дуруст мебошад. сангпуштон метавонанд то 14 моҳ бе обу хӯрок зиндагӣ намоянд. сангпуштон асосан дар дашту биёбонҳо, ҷангалҳои тропикӣ, доманакӯҳҳо ва обанборҳо паҳн шуданд. намудҳои гуногуни ин ҷонвар дар кишвари мо низ вомехӯрад. офарин ба шумо ва шумо ба шумораи холҳоятон аллакай 10 холи дигарро илова намудед. ҳоло шумораи умумии холҳои шумо ба 45 адад расидааст. фикр мекунам ки ин шумора хеле хуб аст. агар омода бошед, далели сеюмро дар шарти дуввуми барнома мехонам. омодаед? бо диққат бошед. харита калимаи лотинӣ буда маънои тасвирро дорад. ин далел дуруст аст ё нодуруст? робот профессор, ман ба ин ҷавоб дорам, чунки маънои харита аз калимаи лотинӣ гирифта шуда, маънояш варақи рӯстани папирус аст. Ин ҷавоб нодуруст. далели пешниҳод кардаи шумо нодуруст аст. яъне ба фикри шумо маънои харита ин варақ аст? варақи рӯстани папирус. бале. мо дар фанни географияи синфи 6 хонда будем ки география аз варақи папирус пайдо шудааст. ин ҷо як чизи дигарро шумо аҳамият надодаед. ман гуфтам ки харита калимаи лотинӣ буда маънои тасвирро дорад. шумо ба калима низ аҳамият диҳед. ба фикри мо ҷавоб нодуруст аст. яъне пешниҳод кардаи шумо ба фикри шумо ин далел нодуруст аст? бале. пас калимаи варақ аз кадом забон гирифта шудааст? аз калимаи лотинӣ гирифта шудааст, аммо маънояш варақи папирус аст. аз калимаи юнонӣ гирифта шудааст. аҳдияш шумо чӣ мегӯед? харита аз калимаи юнонӣ гирифта шуда, маънояш варақи рӯстани папирус аст. азиз, ба фикри шумо харита аз калимаи лотинӣ гирифта шудааст ё аз калимаи юнонӣ? чӣ фикр дорӣ? ба фикри ман аз калимаи юнонӣ гирифта шудааст. яъне ки харита аз калимаи лотинӣ гирифта нашудааст? не дар умум шумо гуфтаниед ки ин далел нодуруст аст? посухи худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? ба 10 хол. ба 10 хол. боз ҳам ба 10 хол. бале боке нест. агар чунин бошад, бо диққат бошед, ман ин далелро мехонам. ин далел нодуруст аст. харита аз калимаи юнонӣ гирифта шудааст ва маънояш варақ, коғаз мебошад. ин ба номи харита мувофиқат менамояд, чунки харитаҳо асосан дар варақҳои коғаз тартиб дода мешаванд. онҳо курашаклии заминро ҳамвор тасвир мекунанд. сохтани харитаҳо кори осон нест, балки он ченшавии дуруст, кандашавӣ ва дуруст нишон дода шудани маҳал ва тасвирро талаб мекунад. харитаҳо дар соҳаҳои гуногун ба кор бурда мешавад. офарин ба шумо. боз шумо соҳиби 10 холи дигар гардидед. ҳоло шумораи холҳои шумо дар шарти дуввуми барномаи бо ҳам меёбем ба 55 адад расиданд ва ҳоло як далели дигари мо дар шарти дуввуми барнома боқӣ мондааст. агар омода бошед, далели охиронро дар шарти дуввум пешкаши шумо мекунам. омодаед? бале. кайкҳо бол надоранд. ин далел дуруст аст ё нодуруст? хуб, машварат мекунем.
робот профессор мо ба хулосае омадем ки ин далели пешниҳод кардаашмон нодуруст аст. یعنی با فکر شما کایک‌ها بال ندارن؟ Не кайка бол доранд. Болҳои хеле хурд мебошанд, мисли паррандагон, болҳои калон нестанд, аммо хурд мебошанд, онҳо парида метавонанд. یعنی با فکر شما پریدن کایک‌ها با واسطه بال‌هایشان است. бале. бале. ва шабҳо онҳо моро ғам медиҳанд. شما بار کایک رو مشاهده نموده اید؟ бале. در کجا؟ дар хонаам дар замин. кайкҳо дар ҳама ҷоҳо ҳастанд. بار دیگر من با شما دلیل رو پیشنهاد میکنم. کایک‌ها بال ندارند. این دلیل درست است یا نادرست؟ нодуруст. нодуруст. онҳо бол доранд. нодуруст. онҳо бол доранд. با فکر شما کایک‌ها بال دارند. бале. عوض کردنی نیستید. не هر دو هم راضی هستید عزیز و اهدیه. бале. бале. ҳардуямо розӣ ҳастем. خوب با چند خل بهاگذاری میکنید؟ باز هم به 10 خل. бале. میدونید که در صورت نادرست بودن این پاسخ میتواند 10 خل شما کم کرده شود. бале. یعنی кайкҳо бол доранд. به اندیشه شما کایک ها بال دارند. бале. جای خونده اید؟ не یعنی تخمین میکنید. тахмин нео вале мо кайкро мушоҳида кардаем ки бол доранд. اگر چنین باشد با دقت باشید من دلیل را میخوانم. این دلیل درست میباشد. کایک ها حشراتی بیبال بوده در پرنده ها، درندگان و خود آدم مفتخوری میکند. وابسته به این شکل زندگی بالش برهم خورده است. حرکت آنها جهشی است. بدنشان همگی 3-4 میلیمتر بوده تا 50 سانتیمتر درازی و 30 سانتیمتر بلندی جهیده می توانند. کایک ها در وقت مکیدن خون برانگیزنده یک چند بیماری ها شدن می توانند. معین شده است که یک کایک تا 11 آدم را سیرایت می کند. متاسفانه دلیلی که این حال ما پیشکش شما گرداندیم با آن پاسخ نادرست دادید. شما راه افتاده نشوید زیرا که شرط سوم برنامه ما در پیش است. راه افتاده نیستید؟ не اینجا دلیل ها برای شرط دوم برنامه ما نیز انجام یافتند و حالا شما در عموم 45 خال دارید. خوب راه افتاده نمیشویم، با نیروی قوی میگذاریم به شرط سوم برنامه бо ҳам меёбем. خوب اگر شما آماده باشید شرط سوم برنامه را آغاز میکنیم. бале. бале омодаем. در شرط سوم برنامه ما برای شما 2 سفارش داریم. سفارش اول ما از آن عبارت است که ما برای شما 5 رقم را پیشنهاد میکنیم و شما از روی رقم های مذکور عددی 2 رقمه میسازید. برای هر یک از این رقم ها شما صاحب 1 خال میگردید. در مدت 1 دقیقه شما چند عدد 2 رقمه اگر پیشنهاد کردید با همون شماره شما خال میگیرید. شرط برای شما فهم است؟ бале. бале. اگر چنین باشد ما آغاز میکنیم. یک چیز دیگر را تکرار میکنم که از این رقم ها باید ما تکرار استفاده نکنیم. یعنی رقم های 99 88 77 66 55 باید استفاده نگردند. در این شرط برای شما 30 ثانیه وقت داده می شود. مرحمت آغاز. 98 97 96 95 89 87 86 85 79 78 76 75 69 68 67 65 56 57 58 59. عزیز جان شما خیلی خوب با سفارش اول ما پاسخ دادید، یعنی رقم ها را ساختید. در این شرط شما 20 رقم را درست یعنی که ساختید و صاحب 20 خال گردیدید. این شماره خیلی زیاد است. آفرین. حالا شماره خالهای شما در عموم 65 عدد را تشکیل می کنند. این شماره خیلی خوب است و حالا سفارش دوم را برای شرط سوم برنامه با هم می‌یابیم پیشنهاد شما می‌گردانیم. آماده اید؟ бале. خب
супориши дуюми шарти сеюми мо чунин аст. мо якчанд калимаҳоро пешниҳоди шумо мекунем ки аз байни онҳо якчанд ҳарфашон вуҷуд надорад ва шумо ҳарфҳои онҳоро мегузоред. барои шумо ин супориш фаҳм аст? бале. хуб, дар ин шарт барои шумо на 30 сония балки 1 дақиқа вақт дода мешавад. барои ҳар як калимае ки шумо дуруст онро яъне ки бо ҳарфҳо ҷобаҷо мекунед, бароятон 3 хол дода мешавад. барои ҳар як калима. шарт бароятон фаҳм аст? бале. агар фаҳмо бошад, пас оғоз мекунем. китоб, душанбе, бачаистон, табиат, не бачаистон дуруст. табиат, табиат дуруст. шанбе, душанбе, душанбе, душанбе дуруст. ҷавон, ҷануб, ба интизом, ба интиҳо, не шумо бачагистон, бачагистон не. чунин ҷой вуҷуд надорад. 20 сонияга дар ихтиёр доред. ҷанг, ин хеле осон аст. радуга, ба дақиқаҳо ба анҷом расид. шумо аз калимаҳои пешниҳод кардаи мо ки 5 то буданд, ба 4 тояш тавонистед ки дуруст, яъне ки ҷобаҷо гардонед ва онҳоро дуруст гӯед. вале мутаассифона яке аз калимаҳои моро шумо натавонистед ки ба пуррагӣ посух диҳед, яъне ҳарфҳои онро ҷобаҷо гузоред. мехоҳед ки ман шакли пурраи ин калимаро барои шумо пешниҳод кунам. шумо ҳоло дар куҷо қарор доред? баҳористон, пас ин калима чӣ будааст? баҳористон. ба шумо офарин мегӯям, новобаста аз оне ки шумо яъне ки як калимаи моро натавонистед ки дуруст ҳарфҳоро ҷобаҷо гузоред, тавонистед соҳиби 12 хол дар супориши дуввуми шарти севуми барномаи бо ҳам меёбем бошед. ман ба шумо офарин мегӯям, шумо хеле ҷуръат кардед ва ҳоло шумораи умумии холҳои шумо ба 77 адад расид. офарин ба шумо. хуб, мо ҳоло фикру андешаи шуморо вобаста ба барномаи бо ҳам меёбем мешунавем. аҳдия, шумо чӣ гуфтаниед? аввало ман миннатдории худамро ба телевизиони кӯдакони наврасон баҳористон мерасонам ки мо кӯдакони наврасон чунин озмунҳоеро тартиб доданд ва ман аз холҳои гирифтаи худамон розӣ ҳастам. шумо фикр мекунам дар оянда боз кӯшиш мекунед ки дигар чизҳоро омӯзед. бале, ман дар оянда кӯшиш мекунам ки бештар китоб хонам ва дониши худамро мукаммалтар созам. офарин ба шумо. азиз, шумо чӣ гуфтаниед? ман дар оинаи нилгун ин барномаро хеле тамошо мекардам ва завқи зиёд, аз шавқу завқи зиёд мехостам ба ин барнома омада иштирок варзам ва дониши худамро мукаммалтар созам. барои шумо дар ин барнома чӣ ҷолиб буд? саволҳо хеле ҷолиб буданд ки аз ҳама саволи ҷолибтарин ба мо саволи охирон буд. саволи охирон буд ки мо натавонистем яктои онро ёбем. яъне ки супориши дуввуми шарти севум барои шумо хеле ҷолиб буд ки шумо натавонистед калимаи баҳористонро пурра кунед. пас ҳамеша дарҳои телевизиони баҳористон барои шумо барои наврасони зираку доно боз аст. шумо метавонед боз дар дигар озмун ва барномаҳои телевизиони баҳористон иштирок намоед. мо ба шумо арзи сипос мекунем ва ба ҳамсолони худ чӣ гуфтанед? гуфтанӣ ҳастем ки ба корҳои беҳуда машғул нашаванд ва ба ин озмун биёянд, дониши худро санҷанд. бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумо буд барномаи бо ҳам меёбем. дар барномаи мо иштирок доштанд 2 нафар хонандаи фаъоли муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 59 ноҳияи рӯдакӣ азиз ва аҳдия ҳасановҳо. хуш омадед ба барномаи мо ва мо ба шумо арзи сипос мекунем ки ба барномаи мо омадед ва дар он иштирок карда
دانش خود را صیقل دادید. بینندگان گرامی، اینجا برنامه ما انجام یابد. خیر تا برنامه های آینده سلامت و کامیاب باشید.